Салом алейкум ватанон, тоҷикои олам. Фитна дар ояти Қуръон омадааст ки аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим алфитнату ашадду минал қатл. Садақаллозим. Яъне фитна бадтар аз қатл аст. Аз оне ки инсон ба қатл мерасонад, гуноҳаш камтар аст аз оне ки фитна мекунад. Фитна яъне ки байни ду одам ҷанг андохтан, ду одамро шӯр андохтан, гапи дурӯғро оварда пеши одам рост кардан. Одама мисол ки гапе ки нагуфтагӣ оварда як аз дигар бо илова мекунад, чанд гапи дигар қуш мекунад, ду одама ҷанг меандозанд. Ин фитнаандозӣ. Яъне фитна андохтан бадтар аз қатл аст. Гуноҳаш дар назди Аллоҳ таоло бадтар аз он аст ки як инсонро ба қатл расондагӣ бошад. Барои ҳамин кӯшиш кунем ки аз фитна худро бояд дур гирем ва аз ҷое ки фитнаандезону фитнаангезон ҳастанд, аз он ҷо бояд худро канор гирем. Бо одамои меандохтагии фитнагаро бояд ки дӯстию нишасту хес накунем. Бале, фитна бадтар аз қатл аст. Гуноҳаш дар назди Аллоҳ таоло чи аст? Аз қатл зиёд ба боло меистад. Миннатдорам аз шумо.